ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷей. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар охали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, бароман сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо экран буда рӯй кунед. мо дар видеои оянда ҳамихе рекламаш мекунем. хона ҳай заминаи мошина чизе ки боша марамат рӯй кунем. дар имрӯза навор астад Daewoo, Nexi, Mercedes-ҳои сечка объёмни ва астад Toyota Camry 2 ва Toyota Corolla ва Opel Hatchback, Opel Sedan, Opel Vectra ва Opel Caravan ва Vaz 06 ва дигар мошина астад ки бо нархҳои арзон. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор астад. дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб, курси имрӯза бошад $1000 баробар аст ба 159 сомонӣ. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. маромад рафтем то охираш тамошо кунем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозка хуберо ба шумо тавсия метиҳем ки компания Ака Ёқуб Ака борои шуморо аз территорияи Москва ҷамъ мекунад ва ба территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш оварда мерасонанд ва инчунин 25 та ноҳияи территорияи Хатлон, шаҳри Бухтар, Восей, Кулоб, Данғара, Обшин, Колхозобод, Уяли, Обшин 25 та ноҳияҳои Хатлон оварда мерасонанд. Якуним компания аст ки ба Хатлон ба ҳама ҷош бор ва дигар хеле дигар компаниҳо территорияи Кулоб ва дигар территория намераванд. дӯстони азиз, ду та шаҳр мебарам мақсад ки территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш, Ваҳдат, Ёвон, Ҳисор, Обшин ҳамаи ноҳияҳош ва территорияи Хатлон ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. бо мошини майдаам дорам ки метавонад ки бори мошини майда ки борои шуморо аз ҷои кортон ва аз ҷои хонатон рафта гир аз территорияи Москва ва Москва област бора қабул мекунанд. агар шумо аз номи кадари мо гап бизанед ба шумо скидка ва арзон мекунанд. се та рақам аст ки ҳар се рақамошро кор мекунанд ва ҳар сешда имо, WhatsApp пайваст дорад. грузоперевозка Ака Ёқуб компания боварӣ аст. маромад ба шумо тавсия метиҳем. ина бачаҳо гираниса машта аз ин ки гузашта омад. ина бачаҳо ака чӣ хел гузашта омада ай граниса 100% ака инами хеле бекамти инами акай баро дакумат шимоай мақсад мебара бе очират мегзарона мебиёра. ина мо мақсад ягон камти набуд 100% мошин камфорт несара баъда мен пен нестай мошин граниса рав мошин кадоме ки документ надори бе документ ҳам документдоршам гузашта рафтестай эҳтиёт кина ҳамун мен меқапатона тафтиш накарда он пул кеша мегзарем мебед. ина ака ина 5 кас бе документ буд. документ набуд 100% айра ҳана мехоҳам. ина ҳамин мошин ака бетонеши бо занг базанед ман омӯш. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. яка мошини фурӯшӣ имрӯза аст баъдро ки Mercedes-Benz C-класс сечка полни объёмни кадагӣ. соли парвишаш 1995 аст ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекунад. объём мотори 1.8 литр, коробка автомат, сайзтани мошин мега беҳтарин. мошин мега ду тадари пеш электропакет, люк, полни худ объёмни, мошинча салон тода 4 диска, балоншам ҳолати кордабадрон. мошинча мега на хадвай омада бире полни худ объёмни солои 99-2000 кадагиае. хоб, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурғонтепа ва фурӯхта мешавад бо нархи 53000 сомонӣ ки боз муомила ва савдои хуб дорад. дӯстони азиз, вариантҳои алишам аст. ягон Opel Astra H ёки ягон мошинаи компрессор боша мега алиш мекунем, болоиш мегад, яъне маслиҳат мекунем ёки шумо ёки вай сум метиҳад. ҳай опшин вариантҳои алишӣ дора, метавонед вариантҳои худона пешниҳод ки худашон кадом меша интихоб кунам. агар ҳам ду мошини гуфтагиш боша мақсад ки бо хуба мақсад Opel Astra H ёки мошинаи компрессор, агар автомат боша бо хубтара ки коробкошон ва дигар ҳам мошина мегад пешниҳод кунед. ин ҳами рақамҳои мегафони Тоҷикистони промои кор мекунад ва инда WhatsApp пайваст дорад. мошин полни объёмни сайзтанои беҳтарин дар шаҳри Бухтар 53000 сомонӣ муомила дорад. метавонед ки бештар маълумоти пураша аз соҳибашон гиред. марама мегзарем ба дими мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi аст баъдро ки соли 1994 аст ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекунад. объём мотори 1.6 инжектор, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
мошин 4 та балон пачка документош буд шудага аст, радной краска, салон тоза, 4 дискаҳои простой. мошин мега нахадвай сайстани беҳтарина мегири фақат ҳай мекунӣ. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хуросон ва фурӯхта мешавад бо нархи 13500 сомонӣ ки боз конкретна али яъне ки муомила мешавад. дӯстони азиз, муомила то қасуми холӣ. мошинча хай советаш совети беҳтарин будай дар ноҳияи Хуросон 13500 сомонӣ одамоне ки наличӣ мегиранд муомила дорад. ин ҳамин рақамҳои прамои соҳиб шуда ки номори Россия аст кор мекунад ва ин рақамҳо дар WhatsApp ҳам доранд. шахсоне ки ай Россия занг мезананд марҳамат, шахсоне ки ай Тоҷикистон дар WhatsAppшон нависен. муомила ва савдори мошин дар Хуросон 13500 муомила дорад ки ҳолаташ созай. марҳамат, тамос гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla 3 аст баъдон ки соли барои 2011 сол сӯзишвориш бензини холӣ авбио моторош 1.8 литр коробка автомат баъдон. мошин мега Toyota Corolla Американка SK 2011 тоза. мотор беҳтарин, коробка соз ходовой дорад, автопилот мултирул яъне ки диска балон ҳамаш кондитсионер ҳамаш 100%. ҳуҷҷатҳои мошин 10 моҳи дига ва танировкаш ҳам 10 моҳи дига срок дорад. мошин мегӯяд ҳолаташ беҳтарина, нашод нархаш мега ба телефон савдо накунем. мошин хари конкрет набоша мега омада аз пеш биин савдо мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ ки бо муомила мешавад. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш дорам ки барои харидору ба телефон мега савдо накунем, омада мега мошина аз пеш бинем, баъд муомила мекунем. мошин хай 100% мега кам гаштага тоза кай, яъне ки ягон расход надорад. мошине ки кам гаштаги ягон такси хеле дагӣ нестай. мошини якдаста ҳаст. рақамошо вавилон кор мега шахсоне ки мехаранд метавонед ки маълумотои бештараша гирен. марҳамат. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 аст баъдон ки не ки нагуфтанд ки Дубай кай, Америка, Япония, мақсад Европа нагуфта соҳибшон маълумотша нанаистай. соли барои 2007 соле ки сайстанаш мега беҳтарин, сайстани ранги соли 2009-2010 сайстани мошин мега беҳтарин ай. сӯзишвориш бензини холия, авбио мотор 2.4 литра, коробка механика, ҳолати мошин мега беҳтарин ва беҳтаринош. кондитсионер, электропакет, салон тоза, багаж ҳамаш как нада мегад, мақсад ки кузов тоза ҳамаш, яъне ки баъдон мошинча нахаду. хоб нархша мега 115 мегем бо арзон мекунад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Колоб баъдон мошинча беҳтарин ҳолат дай. хай шахсоне ки як агар маъқул кунад ки мехайдаги бошад рақамошон астай 918 кор мекунад, метавонед ки бештар маълумотша гирен. 115 та конкретна харидор да муомила савдои бениҳоят хуб дорад, метавонед ки бештар маълумотша гирен. дӯстони азиз, шумо агарам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад марҳамат роӣ кунед, мо рекламада мегузорем. лайкора гузорем ва навора подписааш кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон ки сайстаниҳои хуб Opel Astra G. соли барои 1999 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. авбио мотор 1.6 литра, коробка механика, ҳолати мошин баъдон беҳтарин ай. мошинча мега хадовои кадагӣ, мотор беҳтарин, салон тоза. хай мошин мегад соза мегад омада бинед, яъне ки савдо мекунед. балон диска ҳамаш как надаст, инам хеле сиёҳ асфальтни света баъдон хай чи хеле ки дар навор дидестен. мошин мега тоза нашуда ки ҳуҷҷатош ягон чи гуфтагӣ нестай. нархи мошина мега 44500 мега бо арзонам мешавад ва мошин айни ҳол дар Душанбеда қарор дорад. инашам гуфтага аст ки баъдон омада аз пеш бинед ба савдо мекунем, мақсад ба телефон савдо карданашо бефоида. дӯстони азиз, аввал рафта бинен, мақсад минусош аввал ба назар гирем, ба қадшон дар пеш савдо кунем. серано ба телефон мошина шумо надида чӣ хел мисол савдо мекунем. хубаш рафта бинем ба савдо кардан. рақамошон мегафон марҳамат занг занем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст баъдон ки дар кузови седан соли барои 1990 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. авбио мотор 1.6 литра, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор. дӯстон азиз, мошин хай кам-кам касб мечест ки кордайхи мега ки нахаду аст. баъзе ҷои краскош мақсад ки нуқта мақсад дорад ва ихе мошинча мега нахаду 4 та балони нав, 4 калпак, салоншам суд аст баъдон мошинча
бе ниҳоят нархҳои арзонкати свети радной, светҳои вишнови, светҳои олучагӣ. нархша мега 17 000 сомонӣ аст бадрон, боз муомила мекунанд ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. яъне ки территорияи хатло Хуросонда 17 000 сомонӣ муомила дорад. ин ҳамин рақамҳои билайншона кор мекунанд, шахсоне ки мехаранд маромад занг зананд. дӯстони азиз, аз куҷо ки ба шумо мошин, хона, замин, квартира ки лозим бошад дар комментария нависед. мо дар видеои оянда гуфтаи шуморо ҷудо карда пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон ки сирочна бо нархи арзон. Opel Astra F дар кузови караван онверсал светои сафед. соли барои 1990 аст ки ҳамгаз ҳам бензин дорад, мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ бадрон. мошин мега 100% ҳолати корӣ аст. 4 та балон мегад 80%, аккумуляторш мегад пачка. خب دوستان عزیز ماشین چه میگه حالت کرده خیلی بو بیشتر معلومات چه میگیرن با تلفن دوستان این نشم گفته که التماس که در هم آدمای خریدار رسانه که مقصد ما رفته که شما دا گویم که بهوده زنگ نزنه و ماشین با تلفن و در نزد کاپوت ماشین سودا میشود. نرخ ماشین نشم 17 000 سومانی و ماشین قرار دارد در ناحیه باباجان غفور تریتوریای خوجان میشه در اونجا قرار دارد. ай 17 000 сомонӣ мега бо муомила дорад. 90 сол нахаду светои сафед. ҳай шахсоне ки аз он тараф аниё ки метавонанд рафта маромад занг занем бо савдо дошта. мегзарем ба 8-ум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон ки Opel Vectra A аст ки соли барои 6 1990 аст ки сӯзишвориш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега яксола ҳуҷҷат дорад, 4 та балон мегад пачкай ва нав мегад хадавоӣ кадаги дӯстони азиз. мақсад ки яксола ҳуҷҷатша нав кадаги ҳастанд ва 4 та балонша мегад нав аст ва хадавоиам дорад. раднои краскаи мошин мега нахадвай. нархаш мега 13500 сомонӣ аст, боз муомила дорад ва мошин айни ҳол дар шаҳри ҳисорда қарор дорад. шахсоне ки Opel Vectra хар ки бошад мошинчае ки мақсад уже кадаги ҳамаш 100% аст, метавонед ки занг занед. краскашам мақсад ки краскашам хеле тоза нав буда. мумкин мошина солош агар кӯна не ки солоша мумкин нав кадаги ҳастанд. ҳаст рақамошро мегафон шахсоне ки мехаранд занг занед. дӯстони азиз, фақат лайкотро нагузорем фаромӯш накунед ва навора позитсияш кунед. мегзарем ба 9-ум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон ки Daewoo Nexia аст ки светои сафед бо нархи арзон. соли барои 1996 аст ки ҳамгаз ҳам бензин дорад, мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин хай соз салон электропакет, радиока сафед, хай 4 та калпак ва балонша ҳолати корда бадрон. хай маълумотои аниқ ва пурра тариқи телефони худатон мегиред, барои ки маълумотои мошина хела кам гуфтага ҳастанд, маълумотои пурра надорад. нархи мошин мега 9500 сомонӣ, боз муомила мекунанд ва мошин айни ҳол дар территорияи Душанбеда. 9500 сомонӣ срочно мега пул дар кораи савдо дорад ягон сум. дӯстони азиз, шахсоне ки мехаранд харидори аниқ ҳастанд, хай рақамошон аст билайн кор мекунанд, метавонед ки занг занед. мошин агар савдо нашуда бошад, метавонед ки савдо када гирем. аз куҷое ки ба шумо мошин, хона, замин, квартира ки лозим бошад дар таги видео нависен, мо ҷудо када пешкаштон мекунем. хоҳишмандои мошино чӣ намуд мошине ки дар кор аст нависед. агар мо ёфтем якум шуда шумо да пешкаш мекунем. мегзарем ба 10-ум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии советския бадрон ки ВАЗ 2106. мошин мегад нахадвай 100%. агар солшам кӯна боша, ҳамин мошин мега айҷош заводид мешавад. опшин созане ки хай косметический кор дорад. солош мега 1990, сӯзишвориш бензини холӣ, мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техника. мақсад ки мошин мега созане ки дар хона мега хубай опшин фақат як исусо як тозагиш мекунӣ, ҳуҷҷаташ мекунӣ, тамом мегирӣ, газ метӣ. ҳуҷҷатша бурчидага бадрон. нархш мега 3500 сомонӣ, мумкин то 2000 сомона гиринша бадрон. айхтон бинен 3500 сомонӣ мега срочно пул дар кори мошина фурӯшда мондиан. косметический кор дора бадрон гуфтамону шумо да. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи айни территорияи хуҷа нарафта, ноҳияи айни. рақамошро тисел шахсоне ки мехаранд маромад занг зананд. дӯстони азиз, ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.